дуруду салом дӯстони азиз, ташаккури зиёд барои дастгириятон. Ҳамин кухни мебела бисёри бад пурсидем. Хостум ки ябор дигар нишонтон нигоҳ кунем ки ҳамин кухни мебел чӣ хел омадаги дуруну берунша нишон метиҳам. Тамошо кунен. Менюётона дар комментария бинависен. Навора хуб тамошо кунен. Иншалло ки мефаҳмем. Инам кухни гуфтагим ина нигоҳ кун. Неҷа ҷои ҳуи мондагим барои галмонӣ нака ам болош сар кунем. На ихлия мақсад неҷа ҳуи мекунем. На и дарунаш инам тариш мекунем. Тамом. И худаш маҳкам мешавад. Инҷа хай ҷои витишкаи электрониш мешавад. Инҷа гофраш мерава, ҳов турбада мерава. Ҳаво мекаша мебарад. Ина иш ин та мекунем, тамом худаш маҳкам мекунем. Ина даруни иш хе мекунем, ина тамом худаш мекаша маҳкам мекунам. Хуб, ина столешницаш. Ина тазик ҷои посудашӯӣ. Неҷада бо сетка дора вале. Хуб, хай иҷа ҷои насосу сатили мусулмонӣ. Хуб, ана иш кашак ина. Ина кашак. Ина кашак. Халоса ина релесои замонавӣ дора. Ина. Ана ки иш ина. Иҷа хи калон. До полка. Баъд иҷаш калон мондаги полка молка надора ҳамихе ҳуи мондаги пиша фанер назадагием ки ба хотири иҷа турбо сантехникӣ кардаги вай нашавад. Кафидана иҷа бо бинао вай куна. Ябор кафида будиям. Соз куна мақсад. Бологиша не фанер надора. Инами кухни мебела. Мақсад чӣ хеле ки хонадор бухоҳ ана ҳамихе карда метиҳем. Ягон мушкилӣ нест. Хи чун хостан ина кардем. Фақат иҷа ними витишкаш мондаги амра биёраш мезанем. Тамом надаҷи люстрша лиш кардем. Инами кухни навбатӣ кардем бад. Ина кухни тайёрай полни 0/0. Полни тайёрай. Ягон мушкилӣ надора. Ина мозаика. Полосаи сиёш, дута разлиткаи дутага. Семиститер ина ҳама 100%. Барои посудашӯӣ ҳамаш тайёр. Фақат инами ҷои турбаву овуш мондаги иншаллоҳ ки ишака баъд ҳал мекунем. Бо силиндрдора инами дарора сар мекунем худаш рафтан мегирад. ина кашако калони хишро ҳама чира мебарад. Масъала ини дарода силиндрдор задаги нигоҳ ин хелиш мекунӣ тамом. Худаш мекаша маҳкам мекунӣ. Хеле трап намезанад. Инами хела ина нигоҳ кун. Ина мешапиш намешапа хуча датана мера хишро маҳкам мекунад. Ина кухни мебел иншаллоҳ ки зури бад омадаги ина насибат кунад. Ҳозир друнша нишонам медам. Ана ин друнуш ина так и дутага ҳуи мешавад. Ина таша ҳуи кардам ина. Ина иш. Ина ятагаи бари кашак. Ина кашако, ина ҷои иш. Хулоса ина тор инам хеле ҳамашон хеле ятапарона ёс ниман меша ягон чизи биланд мондани боши мемонӣ. Ини полкаи друнуш ина. Ина шанс ниман мешавад. Яташ ниман мешавад. Яташ ниман мешавад. Яташ не. Гарини баъд омадаги ина кухни мебелам тамом тайёр шуд. 100% ба истифода дода мешавад. Метавонӣ ки биёи полни посудаш бизанӣ. Фақат овуш мондаги тамом. Инами бед кухни ина 100% 0/0 тайёр шудаги. Инҷа холодильника мемонӣ на разлитка мезаниш кор кардан мегирад. Ина боя усталчаи дигар барои шиштан.
یک استالچای دیگه اینه برای نرمی.